салом бинандагони хабар тиҷи, ман Навиҷо Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Дӯстони азиз, боз як дафъаи дигар ҷангу масоиб дида мешавад, ки дар он 3 солдати тоҷик ва як гражданини Қирғизистон ба ҳалокат дучор шуданд. ва ин ҷанги аблаҳона аст, вале инҳо намефаҳманд. ва Музаффар Юнусов, сухангӯи раиси вилояти Суғд, рӯзи 17 сентябр аз ҷамоати овчии қалақчаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров гуфт: феълан сарҳад ором аст ва зери назорати марзбонон мебошад. Сухангӯи раиси вилояти Суғд афзуд гуфтушуниди ҳайатҳои Тоҷикистон, Қирғизистон бояд ба зудӣ шурӯъ шавад. ҷасади подполковник Рустам Убайдуллоев, сарбозони қатори Рамазон Исломов ва Ғиёсиддин Сумайнов баъд аз зуҳри 17 сентябр дар зодгоҳашон ба хок супорида шуд. ин 3 марзбон сокинони шаҳри Ҳисор, Турсунзода ва ноҳияи Вахш мебошанд. хабарнигори мо мегӯяд, ҷасади подполковник Рустам Убайдуллоев дар зодгоҳаш ҷамоати Мирзо Турсунзодаи шаҳри Ҳисор дафн шудааст. Афсар Рустам Убайдуллоев 35 сола ва соҳиби 2 фарзанд аст. Рустам Убайдуллоев дар хонаводаи омӯзгор ба дунё омада, хаткардаи донишкадаи кушунҳои сарҳадии Кумитаи амниятии миллии Тоҷикистон ва Академияи сарҳади хадамоти бехатарии Русия мебошад. ҳамкоронаш гуфтанд, ӯ 15 сол дар системаи ҳарбии кишвар кор кардааст. хабарнигорони мо гуфтанд, ҷасадро масъулони қисми низомӣ ва дигар афсарони марзбонӣ оварданд. Абдусаттор Шоҳиён, муовини фармондеҳи нерӯҳои марзбони Тоҷикистон, дар маросими дафни афсар гуфт: Рустам Убайдуллоев ҳангоми иҷрои вазифаи хидматии қарзи модар ватан, ҳангоми муҳофизат намудани сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қаҳрамона ҷони худро нисор кард. Шоҳиён афзуд, садҳо ҳазор рустамҳои дигар омодаанд аз марзу буми худ ҳимоят кунанд. ҳамин тавр мақомоти маҳаллии шаҳри Турсунзода ва ноҳияи Вахш низ гуфтанд, ки ҷасади 2 марзбони ҳалокшударо дафн карданд. Илҳом Тағоев, котиби ҷамоати шаҳри Киров ноҳияи Вахш гуфт: ҷасади Рамазон Исломов, сокини 21-солаи ин ноҳияи ва сарбози нерӯҳои марзбониро баъд аз нисфирӯзӣ ба деҳа оварданд ва ба хок супориданд. мақомоти ноҳияи Вахш гуфтанд, ин сарбоз 1.5 сол мешавад, ки дар хидмат буд ва баъди 6 моҳ бояд ба хона бармегашт. масъулони ҷамоати Турсун Тӯйчиеви шаҳри Турсунзода ҳам гуфтанд, ҷасади Ғиёсиддин Сувайнов, сарбози кушунҳои сарҳадиро ба хок супориданд. ин сарбоз 19 сола буд. муноқиша дар ҷамоати овчии қаланчаи ноҳияи Бобоҷон Ғафурови ҳаммарз бо Қирғизистон шаби 16 сентябр рух дод. мақомоти Қирғизистон дар бораи ҳодисаҳои ахири маҳз воқеӣ зиёд карданд. аз ҷумла, баъд аз сари задани ҳодиса, Сооронбой Ҷонибеков, президенти Қирғизистон, вазири корҳои хориҷӣ ва чанд роҳбарони ниҳодҳо қудратиро даъват карда, вазъ дар марз бо Тоҷикистонро баррасӣ карданд. инчунин Сироҷиддин Муҳриддин, вазири умури хориҷии Тоҷикистон, ва Чангиз Айдарбеков, вазири корҳои хориҷии Қирғизистон, шаби 16 сентябр телефонӣ вазъ дар марзро баррасӣ карданд. вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон ҷузъиёти ин гуфтугӯро нашр карда, аммо мақомоти тоҷик дар ин бора ҳеҷ хабар надоданд. ба ҷуз аз як изроҳоти нерӯҳои марзбонӣ, то ҳол мақомоти Тоҷикистонро дар бораи вазъ ба марз ҳеҷ иттилое пахш накарданд. дар ҳамин ҳол вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон дар робита ба низои ахир дар марз. дафтари матбуоти вазорати умурии хориҷии Қирғизистон рӯзи 17 сентябр гуфт: ҳангоми тақдими нота бо Суҳроб Алимзода эътизори қатъӣ Бишкек аз амалкардаи ғайриқонунии марзбонони тоҷик изҳор дошта шуд. ҷониби Тоҷикистон дар бораи ин нота низ то ҳол
изҳори назар кардааст. бо ин вазн мақомоти тоҷикистону қирғизистон дар ҷанҷолу тирандозӣ дар марзи ду кишвар ҳамдигарро муттаҳам карданд, вале гуфтанд тирандозӣ хотима ёфтааст ва ду тараф барои роҳ надодан ба шиддат гирифтани муноқиша талош доранд. тоҷикистону қирғизистон 978 километр марз доранд ки то кунун 504 километри он муайян ва аломатгузорӣ шудааст. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо ва ман гуфтанӣ ҳастам ки ё ки ин провокатсия аст, яке мехоҳад ҷанҷол андозад, ё ки ҳатман дар бораи замин ҷанг рафта истодааст ва 3 бародари моро куштанд ва 1 бародари қирғиз мурд. ин оқибати беақлӣ аст. ин ҳамаш беақлии инсон аст, чӣ қирғизистон, чӣ тоҷикистон. ин ҳамаш оқибати беақлӣ аст. шумо чӣ фикр доред? Провокатсия аст ё ки дар бораи замин ҷанг рафта истодааст?